салом алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Автодушанбе. Бародаро, пеша видеоро сар кардани ин видеоро лайк шапак мекунем, баъд видеоро тамошо мекунем. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайки монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии мо. Пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап ё ин ки имо равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. як бор дига лайкҳои бепула хабар мегирем бародаро. Яке мошини фурӯши мои ВАЗ 2109 мебошад ки соли барори 6993, объёми мотор 1.5, сӯзишвориш бензин, коробка пеҳдашаш механика дар амҷосои мошин футаст, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 100% хадавой надорад. тамом. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 11000 сомонӣ ва рубли озира гардонем 82000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 904 98 00 50. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дуюм мошини фурӯши мо Opel Vectra B мебошад ки соли барори 6999, объёми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка пеҳдашаш механика дар амҷосои мошин футаст. мошин чоткай, мотор 100%, 4 баллон нав, тонировка то охири май, хадавой 100%. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 35000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 260000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 904 99 60 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯши мои Toyota Corolla мебошад ки соли барори 2009, объёми мотор 1.8, сӯзишвориш бензин, коробка пеҳдашаш автомат дар амҷосои мошин футаст. вагон американка Sky тоза, задагии неста. мошин тоза ҳай, салон сиёҳ, люк дорад, мултирул, круиз контрол. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 110000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 819000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 915 42 63 73. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мои Mercedes Benz S-Class мебошад ки соли барори 6997, объёми мотор 3.5, сӯзишвориш дизел, коробка пеҳдашаш автомат дар амҷосои мошин футаст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. расход 10 литр. даруни шаҳр дагаштагия, кондитсионер, ях. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 70000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 521000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 85 86 68. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши мои Hyundai Elantra мебошад ки соли барори 2008, объёми мотор 2, сӯзишвориш бензин, коробка пеҳдашаш автомат дар амҷосои мошин футаст. састани вагон американкаи тоза, камбудӣ надорад. савдо дар пеши мошин. ба телефон нарх накунед, алиш намешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 71000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 529000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 888 81 69 62. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мои Hyundai Solaris мебошад ки соли барори 2017, объёми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка пеҳдашаш механика дар амҷосои мошин футаст. срочно мошини фурӯшӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин беҳтарин на панава, ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 120000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 893000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 901 07 18 77. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯши мо Opel Zafira мебошад ки соли барори 2004, объёми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка пеҳдашаш механика дар амҷосои мошин футаст. солаш 2004 солай, мотор 1.6 инжекторай, 10 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. 4 баллон нав, срочно фурӯшӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 39500 сомонӣ ба рубли озира гардонем 294000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 903 44 44 59. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 ماشین فروشی ماه وز 21/11 می باشد که سالی برآوریش 1980 ابیام موتور 1.6 سوزشواریش بنزین کاروبکا پیداشش مکانیکا در امجاسای ماشین گفته است در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. سنتر زامک الکتروپاکت گوبکات کدگی فاروق سینون قرار دارد. این ماشین در شهر دوشنبه نرخ ماشین 17,000 سومانی بر روبلیازی را گردانیم 126,000 روبل می شود. تلفن ها برای تماس 919 67 19 96. معلومات بیشتر را از صاحب ماشین دسترس نمایید.